салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯза квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, рақамамо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бе сумай. Фақат бо маълумоти пурра рой кунед дӯстони азиз. Инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе назди бозори Балх. Як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 57 метр квадрат мебошад. Фарохта мешавад бо нархи 199 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Сохтмони хона рафта истааст. Айни ҳол дар 12 этаж қарор дорад. Доми 13 ошёна мешавад. Баъд дорои 2 лифт мебошад. Харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экрананд. Занг занед, аз соҳиби хонаҳо маълумоти бештарро дастрас намоед. Боз чанд намуд хонаи духонага ҳам ҳаст, сехонагани фурӯшӣ доранд. Занг занед, рақамашон дар рӯи экрананд. Маълумоти бештарро аз худаи соҳиби хона дастрас намоед. Хонаҳо нав сохтмонаш рафта истааст, яъне коробка мебошанд. Аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Ташаккури зиёд дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. Рафтем боқии наворро тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, рӯбарӯи масҷиди Мавлоно. Духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 141 648 сомонӣ мебошад. боз арзонам мешавад. харидори аниқ бошад, рақамошро намо дар рӯи экран мемонем. Аз худи соҳиби ҳамон хона маълумоти бештарро дастрас намоед. квартира айни ҳол коробка мебошад. чӣ гуна ки дар сурат мебинед, ҳамин ҳол дорад ва ремонташам рафта истааст. доми 5 этажа мешавад. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ҳамаи об, поб, свет ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. инак дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ советский қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдаки, ҷамоати Чорякорон. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. хонани ремонти хубам дорад, фақат дар омадан зиндагӣ мекунед. хона алишам мешавад бо хонаи заминӣ ё ки бо мошин. харидори аниқ бошад, рақамошро намо дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона срочно фурӯхта мешавад. зиндаву саломат бошед дӯстони азиз, ба дастгирии некатон миннатдор ҳастем. инак дӯстони азиз, хонаи алишӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи теппаи Самарқанд. қариғот, 4 сотиқ замин, 6 дар хона, ошхона, об, свет ҳамаш 100% аст. фақат даромада зиндагӣ мекунед. хона алиш мешавад фақат бо квартираи 4хонага дар шаҳри Душанбе. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад ва шахсоне ки мехоҳанд хонашона алиш кунанд бо квартира, марҳамат, ина хонаи замини алишӣ маслиҳат кунед, занг зада ва ё ки дар ватсапашон нависен. дар рақамашон ватсапам доранд. зиндаву саломат бошед дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. худованд нигаҳбони ҳар як қадами шумо бошад.